туфтатарин репери тоҷик кия? Даза. баъди айхезе баромаданат муносибат хати барон чӣ хела? Треки хайбхоҳ дис қабул кардан ку да барон буд. Емо шогирдошунем хохши хати бо батл кунем. Вообщем қаҷонон батл мекунанд навик. Ҷанг байни бачаву духтаи ягон хе туғри намегирад. Мисоли навик як репери дастойне. Бе энергия шудани хезе авлод чӣ доштани барон шуда наметавонад мақсад. Мақсад батл мебурад хати карлео. Вақте ки визиф ай у тараф имина айноми азиздама боша ма қабулш мекунам. салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудани ҳастед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва дигар шаҳрҳои Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Салом алейкум Меҳрож. Салом алейкум. Чӣ хел брат, коро хуб? Хуб, шукри Худо. Наслиёт маълуме ки бой шидагӣ. И? Ай клипом не. Ҳама хубай брат. Шукр раҳмат. Биё пешай барномаро сар кардан як саволот метавем, як саволи туфтат метавем, як туфта ҷавоб битавем. Туфтатарин репери тоҷик кия? Даза. Ки? Даза. Чӣ баъд? Барои ки ам яд трек дар бехи гӯшм расидагам чӣ хеле сахти баъд гӯш хорош буд чӣ хеле. Ма ки творчество хати уха зури баъд шинос нестам. Но айруи творчество гап зестем ҳозир ҷада. Не, айруи реп масъул дост. Яд борхча да SP дидагим хеле соз хати ман муомила кардаг ягон бади нест мисол ягон конфликт ам байни мон набуд ягон вақт чӣ хеле кам медонам мисол касе ки моро мешиноса ягон конфликт ам надоштем просто творчествоаш мақбул нест мақсад. ҳамчун реп ва репер саволҳои сардам ҳамчун инсоне саволи дигари мо меро саволи дигари не саволи якум реперам инсоне реперам одамам баъди айхезе баромаданат муносибат хати барон чӣ хела? хати имина барон хати хубай. Имина барон хати агар дар назар дошта боше хубай барои ки ма дар чанд ҷо ба вай дида будам бо чӣ хеле ки дар шоҳидӣ як ду нафар ма вай занг задаги будам барои баромаданам ай хезе авлод ва даромаданам ба иҷозати ҳамон даромадаги будем баромаданам ва пешакӣ огоҳш кардаги баромадаги будам мақсад дабро додаги будам ай чида то аму баъди даромадан то баромаданона ба иҷозати ҳамон марда ки хуб кор мекардем мо ва то ягон баъдиш ҳам расидагӣ нестаимада у чизе ки да треко ранге ки вая хайбхоҳ треки хайбхоҳ дис қабул кардан ку типа да барон буд вай дис набуд вай мисол яън амуд ҳақиқате ки ҳар кас гуфтааш наметавонад ку мисол дар публична гуфтааш наметавонад вай тоқа мисол дар барон набуд ба вай дис набуд охи мисол вай ҳамо ҳақиқате буд ки ҳар кас гуфта наметавонид шуна ма гуфтам ки ҳами кор мисол хато айдис ҳамун чизе мегӯянд ки ба медонистагии ма ва ту ҳақорат мекунӣ ҳамун ягон задиватш мекунӣ да фаҳмо мақсад муомила мо хубай. Меҳрож бисёри нафаро бисёри иштирок аму бигем участникҳои хезе авлод мегуфтанд дар хезе калон нест ва ҳозир ту гуфтӣ ба иҷозати барон хезе даромадам ба иҷозати барон баромадам то есть барон буда калони хезе естественно вай ҳама калон медонист вай буд набуд ки вай ҳама қабул кардаги будан одама калон буд ва любое время вай дар байни ҳаму состав калон метава ва калонӣ карда метавонад. хомӯш шудани хезе авлод рости гап баъде сар шуд ки барон бигем ютуб канали авлод медиа шуд ва кору фаъолиятча ба фикрам хомӯш будан но нормалӣ буд ва як буров хеле ки хомӯш шуд баъди авлод медиа шудан у хеле то есть ҳамаи хомӯш шудани хезе авлод дар сабабаш ҳамаи шида метавонист ки барон бигем дига аҳамият надод хезера не мақсад мирғи дили ҳамамур ҳамахе бо вай ҳамашо мисол чӣ буд ки турон мисол ҷаллод ё бисёри участникҳои хезе авлод то авлод медиа ҳуи шидана то чия ҳуи шидана мисол яънима шидани кору бори барона як гала участникҳои хезе авлод бас кардаги буданд ва тоқа сабаби беэнергия шидани хезе авлод ҷудо шидани барон шуда наметавонад мақсад хезе 2020 хай уже ҳама нафаре ки дар реп ҳастанд бигем медонанд ки хезе 2020 киён хезе 2020 и проекта ё группа рост я проект гуфта муаррифиш мекунам ва бигем
фарқияти проект дар группа дар репи тоҷик на он қадар калонай, барое ки группа гуфта мисол мо метавонем гуфта ина Gaz Golder, Black Star ина ё ва ё реальна группаан. Мо группа проект монда Тоҷикистон ячие, барое ки Black Star мисол контракт мекуна, вай сумад мета группа проект дар дохили Тоҷикистон ҳардаш бе сумай мисол ишам сар кунӣ бе сум сар мекунӣ, бе контракт сар мекунӣ, вайшам сар кунӣ бе сум бе контракт ва фарқ надорад проектаи группае ки ҳисоби группаи алоҳидаи барои чи савола додем ба хотире ки хиҷзона буд, хезе буд, хезе авлод Тоҷико лейбл ҳисоб мешид, Тоҷико хезе 2020 ҳамин чиз камтар нофаҳмо буд, ба ҳамин хотири савола додем. Бале. Баъд пешакӣ ма илтимос як чи ай тамошобино хоҳиш мекунем ки гапҳои қабе дашном назанед, чунки ма аҳамият додам чем ай уқа рӯҳсиёгию чем ай уқа дурӯғе ки мегӯянд дар байни мардум аммо открит ҳамаша рӯшод бугӯи ӯ хубтара кайда хушрӯтар қабул мекунад ҳамин чиза. Агар Меҳроҷ хезе 2020 даъват мекардан мерафтӣ? Не, чунки чӣ хе бугум вақте аммо чанд кас ҳамин кора кардагия вақте ай группа биромадагӣ ӯра уже несериёзне қабул мекунад, гарчи корои ва ё сериёзнеам боша сериёзнеам мешид ҳамун пеше ки мара вақти файрод карданшон афсёрама ба филм намерафтам, барое ки худат несериёзни одам уже метавида барои мухлисои хита, барои мухлисои реп вобшин ҳам. Ба ин савола ба хотира додем ки ака азиза пурсида будем ки мақсад Меҳроҷа даъват карда будем ё ки не? Гуфт не. Саволи дигари мо Меҳроҷ хезе 2020 визифи батл мета, мега ягон саперин ки қабул куна ки дастойни боша, то есть дар батл сахт боша. Масалан мега одамое ки барои шуморо сахтанд, барои мора сустанд. Инҷа бугем дар комментариё навика гуфтанд, галика гуфтанд, хулоса бисёр нафарора гуфтанд ҳамчун як репер, ҳамчун як батлере ки дар назари бисёриё сахти ба минусам ва собиқ участники хезе авлод. Мақсад дар ягон чиз камбудӣ надорӣ фикр мекунем, хай дар ягон репер бугем камбудӣ надорад дар батл, барои ки уҷа неожиданно любой кас любой чи мега. Нияти қабул кардани визифи хезе 2020 надорӣ? Мо шогирдошонем, хоҳиши хати бо батл кунем. Мақсад ки вақте ки навик як репери дастойния ва дастижен кадай биё иҷаша хай дид мемоне, ба фикрам сигнал мемоне. Вақте як гала дастижения дора дар реп, вақте як гала кор кардагия ин қадар аудитория калона дора, қариб ба баробари хезе 2020 сози бигем, баробари тамоми састави хезе 2020 просмотрош, даже айвода зиёдай ба фикрам. Вақте ки ай тараф визиф дод ва ё ай ӯ тараф и одама ки дастойни биган, ма намедонам ва ё қатъи мумкин тимати батл карданиян, қатъи ки батл карданиян дига. Барое ки чихеле ки ма барномаи хитонам дида будам, уҷада меге ки мисол сахтое ки дар назари шумо сахт буданд, Стёпа буд ки дар хизматай, ке пасо аз яки дар стористон мондаге ки мо қатъи бародар мисол дӯстем дига батл намекунем ва қатъи ки карданиян дига ӯ. Мисол байни якдигаршон бизанан ага мумкин просто барои чихе бугум дар он да бит ворида аудио батл просто қувваозмоӣ байни хичон шава, мумкин ҳамин чиза ва ё дар якдигаршон дастойни будонанд, якдигарша дар якдигарш саперин ва берун ай авлод дига бугем ҳамин қадар одами сахт буд охир бо кие дар репи тоҷик нест ягон тав хеле сахтое ки то есть агар нафаре пайдо шава ки ҳами батли ту ва Карлеона, барои чи Карлеон? Барои ки Карлеон дар видеоштира лен шогирдай мега, допустим шогирдиш буди ё ин ки не? Рости гап ма ягон чизе ма мисол касе ки ба творчествои ма шиносае чӣ короеро ки ма дар дарини мусиқӣ мекунам ягонча азиз намекунам, мисол чизе ки вай мекунам ман намекунам, мисол ягон чизи мо савпадад намекунам ва бедил чихеле ки шумо медонем, мисол вай агар шогирдиш бигем ба фикрам правилнитарае, барое ки ҳавайда чӣ мекард, чӣ бигем дар пайравӣ трекҳои ҳавай трек менавист. Ма мисол азиза бисёр гӯш мекунам, ин маънои устод будана надора аввалиш, но қатъиён ҳамкорӣ доштем, хай бародар буда як группа будем, но устоде ки ягон чи мара ёд дода боша, ягон чи фаҳмонда боша, не ма бисёр чизоро ам бародаро ёд гирифтагиам, мақсад баромад кардан дар консерт, чихе ма бояд мисол натарсида баромад кунам, чихе ма бояд агрессия нишонтам чикор кунам, но ира ҳамаша ба дидои худат мебиниву изучат мекунӣ, мақсад ягон кас ягон чи тра ёд дода наметавона агар худат ҳаракат накунӣ дар он чиз. Ба чӣ хотири саволоро додастам? Карлеон мегӯяд дар батл айлен наметарсам.
нафаре пайдо шав ки батли ту ва Карлеона ташкил кунад. Хат Карлеон батл мебро. рост я Рост шамо. ягон одамизод ягон кас аввалаш наметарса бародар чӣ ба бояд битарсе мисол на вай ман метарсам мисол на ман вай метарсам дар масал батл аввалаш. мебро хат Карлеон. мисол савол ман барои- визифш наметам ин савол барои вай рӯи кор ковер барои насояи видеото барои просмотрш. мақсад ки вақте ки ман қатъиво нону намак хӯрдагим дар ҷо шиштагим ман ягон вақт наметавонам ки вайро визиф битам вақте ки визиф ай у тараф имина айноми азиз дама боша ман қабулш мекунам мисол бигем на ту визиф метин барои ака ки азиз. барои ки ман медонам ки ваям ба фикрам визиф намета ва манам ягон вақт вая визиф наметам не ки имина агар бихоҳан ки мисол вай бига ки ман имина амира визиф додаистам ман мехоҳам қатъем батл кунам ин ягон чизиш нест биё иха мегем. Агар мисол на ту визиф метин акаи азиз агар нафаре пайдо шава ки як борам хали видеото бурад дикаса штаген фалон рӯз фалон соат батл мебро хат Карлеон. агар мисол гуфтаистам ку розиги ай у тараф якум шава ки мо мехоҳем қатъем батл кардан ман батл мекунам мада фарқ надора но гуфтаистам ку шаги аввалин барои батл ман зидди бачаҳои хезе ман хидм намезанам ягон вақт фаҳмо бегзарем ба саволи навбати Меҳроҷ дар Инстаграм дар историяи нави KMC як пост омад ки len клип съёмка кардесте ва нависигаe ки дисмо задесте ралика отметид кардаги буд ҳаму чӣ хали диса чия метавони камакак равшани андохтан дис гуфта ба маъное ки ура ман ягон каса ягон чиз фитои задиват кардагӣ нестам дар чӣ ва як клип кардагиам клипш ба наздикӣ мебура яъне як ду рӯз пас ҳами операторе ки ҳозир мора съёмка кардеста мақсад ҳами монтажш мекунам мебурараша ва ура дис имина да як одам гуфта намешава вай полни репи тоҷикда вақте ки чизе ки хайп мекунад мисол хато қапидани хайпаву ва намуди репҳои хатора мисол ҳамуҷада мо мисол овардагем ва номи ҳама ҳастай уҷада ба ин як муаммои хича дорада мақсад номи хезе бис ҳастай ана барон ҳастай шон ҳастай ралик навик ҳамашон ҳастай номошон ва ин як муаммои хича дора касе ки мисол клипа тамошо кунад хит кунад дар комментарияш баъд бинависа дар канали Len Davlod ба фикрам як 4 ё 5 рӯз пас дер мебурад клип дар канали Len Davlod дар айни ҳол дар экрани шумо биромадест ва ссилкаи канал дар описание меша метавонед дуроин як клипи нав кардагиай бо номи Дари дил бениҳоят треки хуб клипи хуб таъсирбахшай биё ай клипи як саволти мақсад дар клипу чизеро кардӣ бигем бори аввал буд мақсад дар репи тоҷик ё ки не дар карьераи ту дар репи тоҷик ва ҳастанд хеле клипҳо мақсад барои тура ҳамин чӣ хел буд мақсад уҷа мақсади асосӣ чӣ буд то уҷа кӯдак мебарад ба гавария мақсади асосӣ ай сифати баланд нишон додани реп а як тараф якум дараҷа аввалин дараҷа мо сифати хубтарини репа хостем нишон диҳем аввал баъд вай ба фикри ма ки яъне реп ҳам гуфта намешава вая барое ки мо ҳамхели понятия қатъи омадаги будем ки типа ҳамхели касе ки просто гапош кучагия ҳамин сабаб мешава вая реп гуфта но айрӯи звучениш айрӯи чизош вая реп гуфта намешава может попса ягон чиз дига ман у чизо дар у қасар кор намегирам не ки автори текстҳо музика сценария ҳама чи акай саид буд ва подробнитар метавонед шумо ба фикри ман ҳавай бифаҳмед ҳамин чизоро бори дигар хотиррасон мекунем клип дар канали Len Davlod биромадага нафаро ки дидаги набошанд турои тамошо кунем бигем гарантия метиҳем ки маъқултон мешавад бале клипи ошиқӣ нест ба уҷа як гала бидан бародарое ки тамошо накарда сразу ошиқи вай наистанд ғамзада шидай тудасуда шидай аму як бор аввал просто шумо тамошо кунед баъд фикротонро бинависед бачако саволи дигари мо Меҳроҷ дар канали Майдони Батл қатъи нави KMC як барноматон биромад мақсад айрӯи рафторатон айрӯи гапзаниятон маълуме ки отношениҳои ганда надорем не надорем дар канали навик бигем визифи ҷонон шуд вообщем қад ҷонон батл мекунад навик ба айрӯи видеошон ба фикри ту ҳамин кор дуруст ё ин ки не қатъи ҷонон қатъи духтар батл биромаданд не мо як уровени нав дар репи тоҷик мешавад ки мо дар намезеба ба фикр ми чиз барои навиги зарари калонай карочи чӣ зарараш наметавонам бисам қатъи духтару бару шудани аввалаш ки ҷанги бача и ранги ҳамин батлам худаш ранги ҷанга ёхи бародар ҳамин ҷанг байни бачаву духтаи ягон хе туғри намегирад мисоли фавари ҷононай карочи да
короче ба гуфти ҷонон навиша мезанад. плюс задан дар батл иминан не мақсад плюс ҳама дар тарафи ҷонон ба ай назари мада ягон бор хали вай накарди бигем фикре ки да нави бугу ки ами кора наканду чи охи ӯ бародарам мо қатиш творчески ҳамкорӣ кардаги нестем ягон вақт ва ман ҳаққи ӯро ягон чӣ карданам надорам ки яги корта наку просто ҳамчун бародар ягон тавсия додан бугӯй барои бугӯй фикри хита мегӣ ку чӣ хеле ки бародарам корт мисол нитоай ай пеш бинемша мегемша чоне дар ҳоле ки батл нашидай мақсад да ҳоли батл нашидай бигем шояд ки ҳамин чиз нашавам. бале нашава хубтаре ба фикрам лекин ваъда додагиам ки моҳи июл бояд ҳатман батлшон дери дер то муддати як моҳ ёки якни моҳа бояд вай шаванд. хай хуба мебинем чӣ гап мешава вақт нишон мета гуфти гапо меҳрож дар охир агар ягон гуфтанӣ дошта бошӣ дар мухлисои худ дар мухлисои репи тоҷик охирон суханота гӯй ва ба ҳамин мо барномамона ҷамъбаст кунем. амиқа гуфтанем ки мухлисо касое ки мисол реп сар карданиен аввалаш бародаро брен ягон ҷо таҳсил кунен таҳсили хуб мақсад ягон ҷое ки ояндаша фикр карда таҳсил кунен ва корбори зиндагитон ки хуб шава як тараф музикада ягон вақт дер намешава яъне слухи одам ягон вақт наметавона гум шава брен аввал корборотона хуб кунем ва репа ҳамчун як дараҷаи дуюм ёки сеюм да бимонад баъди зиндагитон ва бениҳоят як чизи хубай дар зиндагӣ як вақти чӣ хел бигем вақти холигита дар реп гузаронидан чӣ хеле ки хитонам шоҳиди ҳолен мо худ мо фарматсевтем мисол ва ай чиз бисёр шодем ки реп барои чӣ хеле ки дар дигаро ҳастай барои мо касб шидагӣ нестай да дар дуюм сеюм дараҷа мемонад дар зиндагӣ ҳамқадр таманниёт барои мухлисое ки оянда реп ҳештанян намода дорум. як савол дигар дар охир тимта бахшиш қариб фаромӯш мекардам бисёран трекҳое ки ту дар ҷо ғамзада исусу ҳар хел гапако гуфтагӣ ва биё ваҷо накунем груба гавария элен ғамзада допустим қатъи элен ҳамкорӣ кардан барои тура чӣ хела аввалаш ҷиҳати одамгарӣ бигем асад қатъи элен ҳамкор дори қатъи сайдакбар ё ман қатъи элен ҳамкорӣ кардастам қатъи сайдакбар бародарӣ кардастам яъне ай ҳар ду тараф шуд чӣ хеле ки хитон дидастем вай мада текст нестеса чӣ хеле ман қатъи сайдакбар ҳамкорӣ кардастам мақсад мо бидаг моменте ки ман кай сайда дис задагӣ будам бигем да дисам не бигем якду хатое ки ай назари ман хато буд ман дис гуфта вайда пешниҳод кардагӣ будам ва хато буд ба фикри ман ҳам кор дар кор набуд ба фикри ман барое ки аз ҷиҳати одамгарӣ яке аз инсонҳои беҳтарин дар репи тоҷик ба ҳисоб мерава кайсаед ки дилит кардан метавонам мақсад ба лавзи ҷавоно бигем криса нестайда любой чира дилит кардан метавона вай гап да популярностам рава гап да сумпумам рава вай ҳамин чизда мақсад фақат плюси хича фикр намекунада баъдуна ӯ понятиҳое ки мо бояд карочи вай ғамзада бояд қатъи ҳамкорӣ накунӣ нигер братва дар хона нони хӯрдани нестай чо мекунӣ братҷони гапа мақсад бояд ки аввал фикри зиндагита кунӣ баъд фикри одамгарӣ ягон каса барои ҳамкориш бигӯй баъд пешравита мақсад мо фикр кардем элен дар истиқлол кор мекунад ҳамчун духтур ҳамчун духтур ва ҳамчун фармасевт ман хиёл кардам шумо дар истиқлол ҷура шудем ва рӯи суханот фаҳмидем ки хеле мо як ду ҷо дар қатишон ҳам суҳбат шудем ва ман хит кардам ки ами кори ман худаш хато буд то ҳамқа вақта ва мо қатъи бародар мо сайдакбар яъне ҳамкорӣ кардастем ва пешда ниятҳои калон дорем насиб карда боша зинда бошем вақт нишон метавам чиста насиб ба ҳама мақсадотон мерасем барое ки ман дидам проектҳои шуморо трекотона вобшим бениҳоят хубай дар ҳама коротон муваффақият меҳрож бигзор ҳамеша ҳамхел пешравиётон хуб боша инстаграм ва канал ютуб канали меҳрож дар меҳрож неу лен дар экран буромадестай инавиҷада бучақанш будра ҳазор раҳмат меҳрож ки даъвати моро рад накардӣ ва дар барномаи мо иштирок кардӣ миннат дорем зиндаву сарбаланд саломат бошед подписчикои тоқи тв ва касое ки подписатсия карда нестанд ҳатман подписатсия кунед дар канали тоқи тв ҳам дар канали лен давлодам навигариҳои и бародарам бисёр хубай ва навигариҳои мо ҳам дар пеш мешава интизор мешавам саломат бошед ин аста бучақанш ин аста не каналамо да пул дадастин ки мо реклама шокне обод бошед.